Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо сатракҳои новинка, духтаро. Мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский 3Б, инҷа адреси мо, дупара магазин остановка 19. Ана инҷа дукони мо, одежда, духтаро. Хилокский 3Б, улица Хилокский 3Б, духтаро, шаҳри Новосибирск. Одаме ки дар шаҳри Новосибирск метавонед биёед дукон ба сатрако, либос, чие ки шумо дар кор, а дукони мо иншоаллоҳ меёвед, духтаро. Ана инҷа территорияи мо. Туғри нигоҳ кунед, остановка, ин тарафшам остановка, левый берег, правый берегам мебиёд. Инҷа круги главный Хилокский рынок, духтаро. Сатракҳои новинка получать кардем, калон калони хушро, духтаро, пешуш духтагӣ, якта садбарг гулашай пешушанда, манжетдор. Расцветкашу нигоҳ кунед, расцветкаи ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст, духтаро. Ҳама живой видео. Материалакош супер материали, баҳор пошак хеле ҳавое мегузаронад. 60 изофа пешаш дарозиш, духтаро. Калон калониш ба калони хушрӯ. Хоҳед, калсом кунед, хоҳед, ҳамто кушодам бошед, духтаро, калсо шай. Пушташа нигоҳ кунед, пушташ анда ягон чиз несту боли сартонанда, ҳаме поёнаш ба хес садбарг садбарг гул, духтаро. Поёни секунҷаш ба садбарга гулчаҳои чинигӣ, ҳамаш нигинакаш под цвети мехе рангои румолак под цветаш. Бинед, бардови ва бардови нигин задагӣ, розовый ба розовича задагӣ, духтаро, зелёный ба зелёный. Калониш ба бе ягон дудилаги, духтаро, нашод размераш. Расцветкаш беҳад бисёр, расцветка ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст, духтаро. Ҳар як моделамо камаш 10-15 намуд расцветка духтаро. Расцветка ҳамаш расцветкаи ходовой. Нигиношу ҷилошу бинеш, ҳамаш Сваровски камни, духтаро, ягонта пластмасси не, ҳамаш шиши хушрӯ, намерехтагӣ. Шута шута мепошед, духтаро. Румолакҳои фасони хушрӯ, марҳамат, барои ид овардем. Рости гап, 3-4 рӯз пеш қабул кардаги будиму хай фурсат ака шуд ина видео кунам. Ба ина масалан пакетанда видео кунед, ягон каси шумо намефаҳмед, ки ин чизе пакетанда. Ман ҳаракат мекунам, ки хе видеоҳои хушрӯи фаҳмо кунам, ки шумо шутоби бинед, ки расцветкаш чӣ хел, моделаш чӣ хел, духту сохташ чӣ хел, духтаро. Барои ҳамин камтар ҳамин видеое ки ман ромулоӣ мекунам, рости гап, 2 рӯз масалан видео мегирам ё 3 рӯз видео мегирам, ё як рӯз аз сар то бегаҳа видео мегирам. Барои ҳамин камтар дертар мебурад видеоҳои сатро. Барои ки нигоҳ кунед, ҳар якшо кушода, хушрӯ, фаҳмо барои шумо мекунам. Мана сари моделба нигоҳ кунед, размершо бинед, чӣ хел калон, манжет, китфотона пурра мегирад. Калсош хоҳед, калсошам кунед, хоҳед, бе калсояк бошед, духтаро, партофта. Анами сохту намуду духташ, духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад. Тамоми шаҳри Россияда бошед, равон кунем. Яндекс доставка, почта, Авито доставкамо. Авито доставкаи худатон покупка кунед, духтаро, сразу гом, барое ки Авитои охирон вақт бисёр пурсида. Авитое масалан ссылкиша ман мепартам, ссылки ҳамон тайёрии ромол мондагио моя, шумо мехарда мехарид, покупка мекунед. Ман бо ҳамон ман ба код мебиёд, ман ҳамон код ки почта ба бурда месупорам, духтаро. Яндекс доставка почтаи худам оформить мекунам. Инаш бо дига моделак, духтаро, бабочка, михел ленточкачи хуш рӯяк, беҳад фасон. Инам духташ ҳамон боин. Пуштошо нигоҳ кунед, чӣ бантики хуш рӯякарги, аҷоибот пушти сарбам биёд. Клиентҳои ман омадагӣ буданд, беҳад клиентҳои нағз омадагӣ буданд, гирифтан, чандтаи гирифтан ҳамин моделакҳо, ид ба гуфта гирифтан, хоҳарошон ба, янгаҳошон ба, масалан апаю, масалан чандта чандта қин сингилу гирифтан, ҳамин моделакҳо гирифтан. Бовар кунед, ҳар як цветош якдигари хушрӯ. Ҳоло ин новинкаҳо нест, духтаро, яку мана канали ман мебинед новинкаҳои хушрӯи, духтаро. Расцветкаҳошо бинед, ҳози хид расцветка бордовый будааст, бордовый беҳад, масалан ҳози ин сол мехе бордовый цвет будааст. Хай, бордовый цветомоям ҳай бисёр мепурсанд. Рости гап, аввало сатрои мефурӯхтам, бордовыйш кам буд, як рангҳои фирдавсан буд. Лекин ҳозира уже аллакай сатрои фасонбан бордовый добавить кардиям. Аввало тамоман бордовый цвети мехе моделкаи фасонанда набуд. Ҳозир нигоҳ кунед, бордовыйҳоям буромдаги, духтаро, манжетакиҳо, манжетдор нағзиш чизе, духтаро. Сатро ҷои шапочкабам ролла бозӣ мекунад, ҳам хе мӯҳатона буроварда намемонад, пешониётон маҳкамак меистад. Пуштошо нигоҳ кунед, хе бабочки хушрӯ. Ҳамаш бо подсвети худаш задагӣ, нигинакоша инам бардови ба бенед, бардови ба коричневый ба сафед ба ҳамаша, яъне хулас подсвети худаш задагӣ. Сиёба нигинаш сиёшам буд ба фикрам, ё адо шуд, хай намедонам. Ҳозираш ба ҳамқа видео кунам. Калони пуштиша бенед, моддаша бенед, сохту намудаш духтаро. Расцветкаҳо ҳама живой видео диси духтаро. Ҳамаша ман живой видео барои шумо кунам. Маъқултон скриншот кунед, партоед. Размерош, сохту намуду духташ духтаро, моделако, сари моделба пушташ чӣ хемистад. Ҳамин сохту намуду духташ духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Ба тариқи почта, Авито, доставка, Яндекс Маркет духтаро. Мо шаҳри Новосибирсканда. Одамо ки дар шаҳри Новосибирскаед, метавонед биёед, пеш дида пошта харидорӣ кунед. Ҳамаш аллакай витрина ба буромад духтаро. Ҳама намудаш аллакай витрина ба кушодем ҳамин рӯз. Мана ман видеошо шумо партофтам. Ҳамаш ҳозираш ба ҳаст витринанда духтаро. Яъне новинка ҳамаш ҳаст. Бо ай намуди фасони хушрӯяк овардем. Рархош рӯи экрананда духтаро. Цветҳо ҳамаш маълум, ами фақат цветҳои ами живой видео кардагиҳом ҳаст духтаро. Калсодор, хеле разрезак пешаш, инам садбаргак, яъне гули садбарг боли саратонанда. Расцветкашу бинед. Расцветкаш бисёру бисёриҳо румоли одамзеб, анами румол бовар кунед. Калсодорак ҳама одамба мезебад. Ҷилошу нигоҳ кунед, обычный камера кросиям, ҳамаш нигинои Сваровский. Пуштош дароз, дарози хушро. Дарозиш ба нигоҳ кунед, чиро хушро, мулоимаки пахтагӣ. Ҳама намуди ами расцветкаки рӯи экрананда наличи ҳаст. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Тариқи почти Россия, Авито доставка, Яндекс Маркет равон карда мешавад. Ҳама намуди ами рӯи экранангиҳо наличи ҳаст. Мана ман ҳамаша живой видео кросиям. Бо охир ба сари моделка мемонам ки сохту намудаш чӣ хел мешавад. Хай ку инҳо сари кукла, бо сари одаме ки моддор бошад, бо тамоман инҳо одам ба дига меистад. Инҳо ҳамаш як ранг, як ба қалам куклаҳо як намуд ранг. Бо хай ҳар як одам ба ҳар хел цветош бо мувофиқи таби ҳар як харидор равон карда мешавад духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия ҳаст духтаро. Моделшо нигоҳ кунед. Чӣ хушрӯ, калон, короткича не. Якта чизе назар бигиред духтаро, сатрои калон бошад, ман калон гуфтам фурӯшам, майда бошад, майда гуфтам фурӯшам. Ягон бор калону майдаи калон гуфта ё калону майда гуфта нафурӯхтиям духтаро. Агар ҳамин ваи ман ба аҳамият дода бошед, ман аз ҳамин сари видео то охири видео дар бораи ҳамин сатракое ки муфурӯшам, яъне барои фурӯш аст, ҳамаша дар борааш маълумот дода гуфта мегузарам. Барои ки инҳои малакаи ҳамаша апеш дидам, қабдам материалаша, намудашу, сохташу, духташа. Барои ҳамин ман ҳамин рӯи дидагим шумо ба совет медиҳам ки размерош ҳамин қаман аст. Сари моделбам таин ё калон ё майда ё короткий. Сатри мо ҳаст дуконанда. Короткий чой майда, розма бенигин, тамоми намуд ҳаст. Вақте ки мо нав получат мекунем, ҳамин новинкаҳое мекунем духтаро. Ана ин поинаш ба арабски навистаги духтаро, шаш намуд ани расцветкаш аст. Инҳо таги қуртқаш духтаги не, хе сӯзанаки мизани, хе мисли ромоли калон. Бо охири видео ба ман нишон медиҳам. Пешаш манжети хушро барои занакои калонам наз ё шикакоям наз. Рангои сиёш аллакай тамом шуд духтаро. Рангои сиёшам буд, набуд не духтаро, тамом кардем фурӯхта. Видео накарда тамом кардем духтаро. Хе иголка ки мезанед ами вайки. Ҳай ами сӯзанакоям ҳаст 50 рубли духтаро. Нархи инҳо 1000 рубли, барои ки инҳо беҳад калон. Занакои калон ранги саргиракам сарошома гиранд меша, румолои калон ба истифода барам меша духтаро. Пуштош дарози хушрӯ, ҳамин 5 намуд, яъне расцветка ки рӯи экранам бинед, наличи ҳаст. Хай фурӯшим иншоалло бо насиб бошад заказ мекунем. Гирдаш кулола, пушташ ранги секунҷа не, хе ранги кругли духтаро. Материалаш сабукаким хел ҳаводаро, хел синтетика аралаш не духтаро, чисто пахта инҳо. Материали инҳо ба ҳузур хел дишнит кам бемало ҳаво медарод духтаро. Калонишу бинед, мана калонишу нигоҳ кунед. Хел калон румоли кушод, пешаш манжет духтаро, размерошу бинед чӣ хушрӯ. Анами Инами сохту намуду духташ духтаро, ки ба кадом расцветкае ки ми видеонда буд маъқул, скриншот кунед партоед. Сари моделба манжеташ пеши сартана хуш рӯяк маҳкам мекунад. Чӣ хел хоҳед мепошед духтаро, чӣ хел хоҳед мебандед, яъне нигоҳ кунед калониша, полни китфотон, полни пуштотон, тахта пуштотон, ҳама ҷой маҳкам мекунад духтаро. Расцветка ки рӯи экрананда ҳаст, наличие ҳаст духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад тариқи почти Россия, Авито доставка, Яндекс Маркет духтаро. Расцветка ки рӯи экранам бинед, наличие ҳаст. Номерои WhatsApp мена сохранить кунед. WhatsApp ман мебурад, номерои плюс 7 ки сохранить кунед, номери ман мебурад. Кадом сатре ки шумо ба ҳамин видео маъқул шуд, скриншот мекунед, рӯш ба отметка мемонед, отправить мекунед. Масалан, якта свет дутта дар кор ми, сразу рӯш ба дутта, якта дар кор ми, якта духтаро. WhatsApp ба партоед, мебинам расцветка ки шумо маъқул карда бошед, ман албатта равон мекунам духтаро. Агар набошад, ман сразу нест мегӯям духтаро, ҷош ба ҷо гирифта равон кунад, нест мо ба ҳамин ҳаст ми, ҳаст, нест ми, сразу нест мегӯем. Бо айн намуд гулокҳои зинда зинди хушрӯ новинка, ин бо калонтар духтаро. Имрӯза видео ба фақат румолои калони хушрӯ, сатракҳои яъне калон калони хушрӯ, инҳо ба дараҷаш калон буд духтаро, тамоман калони хушрӯ. 65 қариб пешаш, пеши бараш духтаро. Дароз дароз манжетдор боли сараш. Пушташо бинед, гулакоша зинда зинди баҳор, бӯи баҳор духтаро. Расцветка ки рӯи экрананда ҳаст, наличие ҳаст. Инҳои подсвети худаш нигин задаги духтаро. Нигинош намерезад, инҳо ҳамаш мустаҳкам. Калониш неки ин дигаро бида бо ин калонтар духтаро. Пешашам ҳамин, пушташам ҳам хеле калонтар. Ҳозир бисёриҳо мегӯянд ки сатракҳои калон бошад, ки пешкоме бор кунад, аллакай баҳор. Баҳор бам хел ва светҳои хушрӯ биёред, румолкҳои калон биёред. Занҳое ки масалан шир метиҳанд, ҳамаҳоям пурсанд ки румолкҳои калони пешаш калон биёред, ки пешомои маҳкам кунад. Барои ҳамин духтаро ман ин сафар румолкҳои идба калон калони хушрӯ вибор кардам, баҳор пӯшакҳои хушрӯи сабукак вибор кардам барои шумо. Расцветка ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст духтаро. Ҳамаш светҳо аятгириш хушрӯ. Ҷилошу бинед чӣ хушрӯ, электрик светаш хушрӯ, бар доверми ряд ҳамаш свети хушрӯ. Калоншу бинед чӣ калон. Бо сари модело нишон дод ки ман расцвет размерошу масалан намудоша. Калоншу бинед чӣ калон. Ин сари духтараканда. Пушташа ван хе пуштои биқинатона мепӯшад. Калониш ана мин размер духтаро. Манжетдор. Размераш. Расцветкое ки дидед живое видео ҳамаш наличие ҳаст. Доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Та охири видео нигоҳ кунед, ҳамин видео метавонед сатракоя, ҳамин шарфоя, ҳамин видео харидорӣ кунед ёфта духтаро. Ҳамаш ҳаст ҳамин видео ба чизе ки ҳозираш ба наличие ҳаст монда духтаро. Ми сохту намудаш духтаро. Румола калонишини сатра. Бо ай намуди мана хе жемчугдори фасони хушрӯ овардем. Инам блескаш беҳад хушрӯ. Расцветкашам вибраш бисёр. Пуштам нишон медиҳам. Пушташа гардонда ки чӣ хебо, масалан намуду сохташ. Шумо расцветкаш ба аҳамият диҳед. Ҳама шумо хушрӯ видео крӯсна светоша. Расцветкаш ба аҳамият диҳед. Намуду сохту духташ ба аҳамият диҳед. Пушташи бинед чӣ хел хушрӯ. Даста гулча сохтагиу, яъне банчи гуланда болош полони жемчуг. Якта дастагул жемчуг, гулаш худи зинда зинда. Ҳар як жемчугша нигоҳ кунед, кнопка ки задагӣ духтаро, жемчугҳои клей кардагӣ не. Ҳар яки жемчуг кнопочный задагӣ, намепарад инҳо. Кнопкаҳо намепарад духтаро. Клей бошад меғалтад, инҳо ҳамаш жемчуг духтаро. Жемчугҳо яъне кнопочный. Ҳамаш садачи гулба, худи жемчуг задагӣ, гулош зинда зинда. Барои ёшпӯшакҳо, барои келинчакчаҳоям хушрӯ духтаро. Хай вкусе ки ҳамаи моделакҳои нағз мебинам, беҳад нағз. Бисёр розӣ, бисёртар Тоҷикистонбам гита меран сатр амо барои келиншисосагиҳо, барои масалан хоҳару модару. Хай хулас бисёр мардоям омда мегиранд, занакҳоям гита мебаранд Тоҷикистон ба туҳфа ба. Марҳамат кунтон ки ба кадом расцветка маъқул, худотон баштагиҳо. Хай хулас сатрое ки имрӯза видео кардем ҳамаш беҳтарини беҳтарино, бовар кунед. Расцветкое ки рӯи экрананда ҳаст, наличии аст духтарон. Нигинаш мана сиёҳшам ҳаст, сиёҳба сиёҳ задагишамай, сиёҳба сафед задагишамай. Жемчугошам бигӯ, нигинаш ҳамаш по цвети худаш. Жемчугошам ин по цвети румалако. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почта, Авито, Яндекс Маркет равон карда мешавад духтарон. Ҳамин сохту намуду духташ. Бо айн намудако получать кардем духтаро. Бе нигину бе ҳичи пурсидагӣ духтаро. Хе бе този ҳаво мекиштагӣ, бе шапкача манжетдор. Расцветкое ки рӯи экранам бинед, наличии аст. Масалан ҳамин сатр ки шапочка мегитагиё, яъне подхиджабник мегитагиё, резинкаҳои мӯ, зажим, хай хулас бо сатракҳои короткий чои арзонтар, детский ё шарф ё ягон чизе ки шумо ба даркор, сразу ҳамин вақте ки бор заказ мекунед, нависед шумо, ман бо мепартом, якта доставка ки мерад шумо, яъне қулайтар. Ҳамин распродажанда мо ҳам хекарем духтаро. Распродажа гирифтагиҳо мепурсанд: аба румалакҳои рӯи хонтон ҳастми? Ҳаст. Ман мепартом, выбор мекунам, бо қатикра ҳамо доставкашон равон кунем. Шарф ҳастми ё ки зажим қош кунед, ё ки ҳамон резинкаҳо, масалан чи ё ягонташон пурсидан, куртта добавить кунед. Барои ҳамин духтаро на танҳо сатр, шумо ҳамин сатри видеома дидед, ягон чи ки шумо бо заруртар, якбора заказ кунед, ман суртшин партом, выбор мекунед, та як доставка ки мерад. Мана размершо бинед, инам калони хушрӯ духтаро. Анамин сохту намуду духташ духтаро. Румолои готовый, яъне адо, шарфакҳои фасони хушрӯ бо гузаштем, теги қултуқаш духтаги тайёрак, материалаш маечный медавидагӣ, резинка, яъне расцветка ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст духтаро. Беҳад хушрӯ инҳо. Теги қултуқаш духтаги тайёрак, мепошту боло сартама тоб мухӯронед духтаро. Расцветка ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст. Ҳафт намуд расцветкаш аст духтаро. Ҳамин сохту намуду духташ. Ба видеои ман бисёртар фаҳмо видео мекунам. Нигоҳ кунед, аҳамият дава чизе ки шумо масалан дар кор, ҳамон чизтон ба аҳамият диҳед, нигоҳ кунед. Кадомеш маъқул, баъд скриншот кунед, партоед духтаро. Видеокиҳои ман мекардагӣ ҳамаш яъне ба фикри ман фаҳмотар. Ҳамту ҳамту арӯи пакету арӯи ҳамту гуфтан гузараму ҳар якши ман нишон дода, пеш материалоша бинед, ҳамаша нишон дода, хушрӯ материалоша фаҳмонда видео мекунам, ки шутобиш одаме ки як чиз мехарад, чизи мехардагиша дониста гирад. Яъне ҳамаш ҳамин саволҳои шумо ки шумо аллакай ман ба медодагия, калатома меомдагӣ саволҳо ба ман аллакай ҳамин видеоно ҷавоб додосиям. Масалан чӣ хел бошад материалаш мегӯям, баъзеҳо чӯ ба пеш нишон намедода бошад ё ба пеш нишон диҳад мегӯяд, ё масалан чӣ хел кара почта мешудагӣ бошад, чӣ хел мистода бошад сари одуманда. Ҳамин саволҳо бисёртар мешавад. Ҳамин саволҳо ба ман аллакай ҳамаш ба ҷавоб дода, сари моделҳо ба монда, материалҳошо нишон дода, ҳамаша ҷавоб дода гуфта гузаштосиям духтаро. Размероша, сохту намудаш аллакай ҳамин таъин. Хе тайёр таги манаш духтагӣ. Хоҳед мана китватон бимпартоед, хоҳед боли саратон ба тоб мухӯронед. Ҳамин ваи худатон. Ина чанд намуди намудкара баста мешавад духтаро. Чӣ хел хоҳед шумо дасти худатонанда мепошед. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. А беғарз ҳамин зелёный цветаш дига ҳама цветош ҳаст духтаро. Калонакак хушрӯ. Ҳамту гарданатон ки гиридан пешатонро маҳкам кунад. Дубай 1300 рубла духтаро, расцветкаи мондагиш дубайскиҳоя. Ами расцветкаи мондагиш анами намудоҳай 1300 рубли духтаро. Дигар расцветкош мондагӣ не ҳозир ба духтаро, фақат 8 намуд ё хай хулас 7 намуд расцветкаш ҳаст. Диги қуртқаш духтаги боло сиртонба тоб мухӯронед. Беҳтарин шарфи ҳамин мамуфурӯхтаги анамин духтаро. 8 намуд яъне расцветкаш даст духтаро. Выбор кунед расцветкошо партоед ватсаби манба отправка кунем аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия духтаро. Расцветка ки рӯи экрананда ҳаст, яъне наличи ҳаст духтаро. Нархаш рӯи экрананда, размерҳо шумоба маълум, сохту намудаш таъин шумоба. Инҳоим шарфкои таги манаш духтаги тайёр духтаро. Ҳамина бегулашамай, гулдорашамай, ҳаминами сохту намудашам ҳаст духтаро. 850 рубли. Тамоман бе ҳичишамай духтаро, бе муҳракашам ҳаст духтаро. Ҳамту шарфчаҳои рулончаҳомоям ҳаст. Кашка навистагӣ ҳама цветошои 500 рубла. Ромолои калонҳай, шарфҳо бисёр духтаро. Ромолои рӯи хонапошӣ ҳаст. Духтарчаҳо ба шарфчаҳо ҳаст. Видеоҳои пешнаманда ҳаст духтаро. Ана ин ду қаватаҳо хеббеш ин духтаро. Ин хеббе баҳорпошаки сабукакаш, синтетикаш не, ғафсаш не духтаро. Хеббе мулоима ки ҳаво мекиштагӣ. Расцветка рӯи экранам бинед, наличи ҳаст духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Анами сохту намуду духташ духтаро. Марҳамат кунтон, ки ба кадомиш маъқул бошад, скриншот кунтон, партойтон. Ҳатман равон мекунем через тариқи почта, Авито, Яндекс Маркет духтаро. Ана намудаш тагаш намхи балаква, а боло шарф духтаро. Хоҳед худашам пошта метавонед, а болош шарфша, шарфаш қадим пошед. Хоҳед имхем пошед, хоҳед иничи дарне анамин куртатон ба ми, свитератон ба ми маҳкам карам пошед. Хулас чанд намуд кара пошта метавонед имхел румолакоя. Полни маҳкам кара таги қуртқаш ба замок ва сӯзанак зада метавонед ми. Анамин сохту намуду духташ духтаро. Органзаҳо духтаро 500 рубли органза. Инҷа 700 рубли духтаро. Инҳо ҳазорию ҳамахебдагӣ. Асабки як-якта мондагӣ шумоба 700 рубли. Ана органзаҳо 900 рубли нигиндоро 1100 фурӯхтем 900 яъне расцветкаш мондагӣ духтаро. Мана инҳо ки баъзе на ҳамин маъқул скриншот кунед бо нархши мегӯям духтаро. Мана инҷа ҳамаш 850 800 рубли. Ҳамаш пахтагини аз сар намеғалтидиги духтаро. Нигоҳ кунед расцветкаша. Инҳо ҳамаш борои новинка духтаро. Шарфҳо духтаро, шарфҳои фасони хушрӯ. Ид ба марҳамат кунед, кадомиш маъқул бошад скриншот кунед, партоед. Ватсаби мо рӯи экрананда. Расцветка рӯи экранам бинед, наличи аз шарфҳо ҳамаш такаш мехе жатка, дохту намуду сохташ беҳад хушрӯ. Нигинакошо бинед, чӣ қадр хушрӯи мустаҳкам. Кадом расцветкаош маъқул партоед. Ватсаби мо кор мекунад. Ҳамин плюс 7 ки сохранить кунед, ватсаби мо мебурад духтаро. Чизе ки шумо ба маъқул скриншот мекунед, мепартоед ватсапа. Ман Бошад, бенам бошад, менависам, ҳаст, духтаро, гуфта. Набошад, сразу менависам, ки нест айн расцветке, ки шумо выбор каред. Барои ҳамин, духтаро, расцветкош ба аҳамият диҳед, намуду сохташ ба аҳамият диҳед. Инҳо ду тараф пошта мешавад, ҳам ин тарафша, ҳам вай тарафша. Кадом расцветка шумо маъқул бошад, шумо мепартоед, ман бошад, отправка мекунам, худо хоҳад. Манам ин буд, яъне, имрӯза видеои мо, духтаро. Шарфҳое дидид, мана, то охирша нигоҳ кунед, шарфҳое ҳаст. Сари видео ба рӯмолакҳои готовый фасонам дидид, духтаро. Иншоалло, доставки мо ҳаст. Одамое, ки дар шаҳри Новосибирскаян, битон апеш бенитон почтомона. Пага шанбе бозор биёйтон, апеш дида, почта харидорӣ кунтон. Ҳозираш ба ҳама расцветкаҳои мо ҳаст наличие ба, яъне ҳозираш ба ҳама намудаш ҳаст. Биёед, мана, пӯшид, бенид, нигоҳ кунед размерош ба, баъд харидорӣ кунед. Материалҳоша апеш бенед, духтаро. Дукони мо ҳама вақт клиентҳо бояд араш кушодагӣ, духтаро. Аз соати 10-и саҳар то соати ҳами қариби 7 кор куросим рамазонанда. Иншоалло, баъди Рамазон то соатҳои 8-9 кор мекунем. Як рӯзи сешанбе, рӯзи выходной, дига вақт ҳама вақт худам дуконанда, духтаро. Бе чизе, ки шумо ба дар кор, ман иншоалло ёфта метиҳам. Либос ҳаст, ми сатрай, ми рӯмолако ҳаст, мехай, хулас, зажим, майда чуйде ки ҳаст, косметика мехай, чӣ ки бошад, шумо ба ман иншоалло ёфта метиҳам, духтаро. Мо ҳами Хилокский рынок, яъне Новосибирск, улица Хилокский, 3Б. Ҳами улица Хилокский, 3Б занед, ка худаш мебурад адреси мо. Автобус ки меомдагиё, ду пара, левый берег, правый берег, автобус мебиёд, духтаро. Остановки мо номаш остановка магазин 19 год. Ҳамто фурдои туғри магазини мо, айн тарафам фурдоид қулай, авай тарафам фурдоидгар, яъне бидгар, ҳар ду тарафам рана мерид, кофта намегардид. Туғри одежда навистагӣ. Мошин ки меомдагиёбам қулай, ҳамин круг ки медароид, ба ҳузур, яъне дукони мо, кофта намегардид, сари ҳамин ранда, духтаро. Анамин буд, яъне, имрӯза видеои мо. Ҳамин видеои мо чӣ ки шумо ба маъқул шуд, писанд омад, яъне скриншот мекунед, номерои ватсап манба мепартоед, отправка мекунем тариқи почта, Авито, Яндекс Маркет, духтаро. Авито доставка гуфта гузаштам. Авито доставкаи ман, яъне, шумо ба ссылка мепартом, ссылка ки мон Авито ба оформить кардам, яъне регистрация кардам, шумо ҳамҷо покупка кара мегиред, мо боротонро равон мекунем. Авито ки кор баст кардагиҳо медонад, духтаро. Распродажана ман хай Авито кам равон мекунем. Гуфтем, бисёриҳо Авито кунед, худатон мекунед вай Авитоя. Хай, ман Авито, шумо масалан покупка мекунед, ман ба коди шумо мебиёд, ман баъд оформить кара сел мекунам. Яндексу почта худам оформить мекунам, духтаро. Почта аз 450 рубл доставка сар мешавад. Яндекс Маркет аз 299 рубл, яъне аз 300 рубл сар мешавад. Бисёри 300, ҳамин объёми боратон, хай, хулас. Яъне Авитоям ҳозира пешина бо 100 сом, 150 сом, 200 сом ба неужели 250, 300, 350 шудагӣ Авито доставкая. Барои ҳамин, духтаро, кадоме шумо ба қулай бошад, ман отправить мекунам. Ҳозир Яндекс Маркет ҳама ҷои шаҳрҳо шудагӣ, Москва ба сари қадам, ба Питер, ба тамоми шаҳр ба шудагӣ. Ба фикрам, шаҳрҳои дуранда не, соли Хабаровск, Магадан, Сахалин, ана ин ҷоҳо ба шудагӣ не, ки зами тамоми шаҳри Россия ба ҳозир аллакай ҳамин Яндекс Маркета кушост. Яндекс Маркет там беҳад нағз, қулай, удобный. Ки ба кадомиш маъқул бошад, ҳамон роҳ ки мо барои шумо отправить мекунем. Анамин буд имрӯза видеои мо. Боқӣ саломат бошед, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Иншоаллоҳ, бо видеоҳои нав ба нав дар пеш, новинкаҳо омодагӣ, куртаҳо, иншоаллоҳ, бо пеш пеш видео мекунем, духтаро. Боқӣ саломат бошед.